дар ҳаёт ба қадри шахсе бирас ки дар зиндагиаш барояд вақт ҷудо мекунад, на ин ки дар вақтҳои холигиаш бо ту суҳбат мекунад. зиндагиамонро як шахс месозонаду бовариамон аз тамоми мардуми олам мегардад. зиндагӣ вобаста аз нафас кашидан нест, аз нигоҳ ва аз лабханди касе ҳаст ки ту дӯсташ медорӣ. пас барояш бигӯ ки лабханд бизанад то ту зиндагӣ кунӣ. зиндагӣ мисли мағоза аст. ҳар чизеро ки мехоҳӣ мегирӣ, вале фаромӯш накун ки дар охири роҳ туро каса интизор аст. саҳифаи аксҳои беҳтарин.